дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонаамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Коронем барои шумо абаяи Туркия, ина вақти сезони пӯшиданаш омад. Абаяи туркӣ ҳамаи моделош нархи ё 180 сомон дона ҳай. оптови арзона кай. оптум арзон метаҷа дона намефушан. бас хай касе ки мехоҳа заказ кунад 180 сомон донаш. мо шумода барои ки ма пачка мегирем, барои ки иҷа дона намефуша. набинен ягон кас нестай. дона хара намета. араму ина метонем ки занг бизанем. иҷада ҳастай. ҳамаи ҳамё ҳастанд. дубойка ҳам дорад. дубойкаш нархиш 350 сомон. дона қатӣ. лекин дона намефуша. намиш безебиш ки дона намефуша. оптои мефуша. мо барои маҷбур мешем пачка бихарем, баъд дона фурӯшем. ҳамун клиентое ки мо дар бисёр занг мезанем, мо ҳамуро пачкаша мехарем. шумо моделоша тамошо кунем, мо пачкаамира мехарем ки шумода равон кунем. наманама зур аста. иҷа баъд моделош ҳар хелаам. туркӣ тоза гарантия қатӣ. каси дар равон кагем ҳами тичени ҳами 2 солда. тичени ҳами 2 солда неҷа дубойкаш ҳама 350 сомон. дона дай қатӣ даставкаш 350 сомон меғата. ина устиноша найхела. ина пешда ихел чӣ дора. сари китфда. анамигинош найхела. айҷа бо сар мешава бо дига хел маркош. ҳамаям ё агар бигирем 170-180 сомон. иҷада XL ҳастан. XL меган. ҳарф қатӣ наистагай. капшондоршам ҳастай, бе капшоншам ҳастай. баъд ина ранги вечерниёшам ҳастай. вечерниёш ина бо чӣ дорад? ина марҳамат дигар ки ё топуштошона хеле вишивка задагиам. вишивка ҳозира ман пӯшча нишон метавонам. дигар ки вечерниёш хеле зурам. сангдор ҳам санг задагиам, ҳам вишивка. ҳанеҷа сар мешава бо дига хел маркош аста. обшики амиҷа ана ё ҳастай вечерниёш бо пӯштошон хел ба тур обшивка кардагия, сурат бировардагия ба тур вечерниёш. ҳай набине ки неҷа оптумай фақат. барои ҳамон касе ки маъқулай моделошон ки маъқул шава, шумо метавонед ки занг бизанед. мо шумода обязательно доставка мекунем. ай пеш бибинед шумо ёра. ина DDR-ам дора. диёрам навистагӣ ҳастай. иҷада агар хеле ҳисоб кунем, иҷада як 300 намуд ҳаст. 300 намуд зиёд ҳаст. инаиш бо дигаст. инаи диёри безрукавкаш. диёри безрукавка ина. ҳам остиндор, ҳам беостин. инам чизе ки шумо ҳамиҷода мебинед, пака ҳозир ҳастай. вақти сезони пӯшиданаш омадагиай, метавонед ки заказ кунед. ҳамин ватсапҳо да бинависед. мо тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳама ҷо обши доставка дорем. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.